Ҳаматон ба салому алейкум, дӯстони азиз. Бо бисёри хоҳиши подписчико ин навор гирифта шуда истодааст. Дӯстон, нархи газ, бензин, солярка ҳама чизро мефаҳмем. Ҳатман видеоро бо диққат тамошо кунед ва касе ки дар канали мо обуна нашудааст, марҳамат обуна шавед ва ҳатман поделиться карданро фаромӯш насозед. Дӯстон, хайр, рафтем видеоро то охир тамошо кунед. Дӯстони азиз, имрӯзина газ 6 сомону 40 дирам, 1 литраш 6 сомону 40 дирам, 1 литр солярка 12 сомон ва инчунин бензин 92 11 сомону 30 дирам. Аз ҳама чизи баландтарин ин солярка. Дӯстони азиз, дӯстони азиз, ин камтар маълумот дар бораи газ, бензин ва солярка.